раиси ноҳияи Рошткалъа бобати вазифаҳои афзалиятноки сол қайд намуд, ки дар муддати 11 моҳи соли ҷорӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия корҳои муайянро сомон дода, нақшаи дурнамо барои рушди минбаъдаи соҳаҳои ҳаёта муҳими хоҷагии халқро муайян намудааст. Муовини якуми раиси ноҳияи Рошткалъа Вафо Ниёзмамадов қайд дошт, ки дар асоси барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳия барои солҳои 2016-2020 бунёду барқарорсозии 133 иншоот ба маблағи 243,1 миллион сомонӣ нақшабандӣ намудааст, ки маблағи 27,3 миллион сомонӣ аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ буда, 2,2 миллион сомонӣ буҷети вилоятӣ, 240 ҳазор сомонӣ буҷети маҳаллӣ ва аз ҳисоби сармояи хориҷӣ бошад 181 миллион сомониро дар бар мегирад. Қайд гардид, ки бинобар дарёфт нагардидани маблағҳои сармоягузорӣ кор дар 57 лоиҳа оғоз нагардид. Ҳаҷми умумии буҷети ноҳия дар 11 моҳ ба маблағи зиёда аз 24 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шуда, зиёда аз 23 миллион сомонӣ ба иҷро расонда шуд, ки он 95.7% нақшаи пешбинишударо ташкил медиҳад. Дар ин давра қарздории мозди меҳнат ва суғуртаи иҷтимоӣ аз буҷети маҳаллӣ ба назар нарасидааст. Гуфта шуд, ки аз 10 намуди сарчашмаи даромади андозҳо нозироти андози ноҳия аз уҳдаи иҷрои 2 намуди андози даромад аз шахсони воқеӣ андоз аз воситаи нақлиёт баромада натавонист, ки сабаби иҷро нагардидани ин 2 намуди андоз ба паншавии бемории COVID-19 рабт дода шуд. Инчунин гуфта шуд, ки дар 11 моҳи соли ҷорӣ аз 171 нафар соҳибкор ба қайд гирифта шуда, 136 нафар бо патент ва 35 нафар бо шаҳодатнома фаъолият дошта, аз ҳисоби онҳо ва буҷети ноҳия маблағи муайян ворид гардидааст, ки нисбати соли гузашта андаке бештар мебошад. раиси ноҳияи Рошткалъа Лоиқ Назаршозода бобати амалигардонии барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳияи Рошткалъа ва вусъат бахшидани ҷараёни корҳои созандагию бунёдкорӣ дар ҳудуди ноҳия зикр дошт, ки сарчашмаҳои маблағгузории лоиҳаҳо мавриди бозбинӣ қарор дода шаванд ва хулосаҳои мушаххас дар мавриди муайян намудани манбаи маблағгузорӣ унвонии роҳбарияти ноҳия манзур карда шавад. Дар хусуси иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва қаророни раисони вилояту ноҳияҳо оиди омодагии мунтазам ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2020-2021, сардори раёсати молияи ноҳия маълумот манзур намуда таъкид дошт, ки пардохти ҳаққи қувваи барқ аз ҷониби идораву муассисаҳо риоя карда шуда, қарздории идораву муассисаҳо дар назди ширкати барқӣ то охири сол пурра барҳам дода хоҳад шуд. раиси ноҳия риоя нашудани қоидаҳои санитарию гигиенӣ ва баргузории маъракаҳо аз ҷониби сокинони ноҳия ҷиҳати пешгирӣ аз хуруҷи такрории бемории COVID-19 изҳори норозигӣ баён намуда қайд дошт, ки имрӯз баргузории маросимҳои хурсандиву азодорӣ бо ҷалби васеъи сокинон ба роҳ монда шуда истодааст, ки боиси нигаронӣ мебошад. Дар ин масъала масъулини бахши танзими анъана ва ҷашну маросим ва соҳаи ҳифзулсиҳати ноҳия супориш гирифтанд, ки баҳри пешгирии бемории сироятии нави COVID-19 бо сокинон вохӯриву суҳбатҳоро ҳарчи зиёдтар ба роҳ монанд. Дар самти соҳаи кишоварзӣ таъкид гардид, ки соли равон дар масоҳати зиёда аз 600 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронда шудааст, ки аз он зиёда аз 400 сентенер ғалатдонагиҳо ва лӯбиёгиҳо ҷамъоварӣ гардидааст, ки ин миқдори ҳосил дар муқоиса ба масоҳати умумии кишт бисёр кам мебошад. Масъулини агентии беҳдошти замин ва идораи замини ноҳияи Рошткалъа фаъолияти солонаи худро дар самти ба гардиши кишоварзӣ, даровардани заминҳои партов, таъмиру таҷдиди каналу ҷӯйборҳо, ҳифзи замин, кишт маълумот манзур намуданд. раиси ноҳия ҳамчунин фаъолияти муассисаи давлатии роҳҳои автомобилгарди ноҳияро мавриди таҳлил қарор дода гуфта шуд, ки корҳои таъмиру барқарорсозии қитъаҳои харобгаштаи роҳи автомобилгарди Шувҷев бо давом идома дорад. Дар хусуси таъмини сокинон бо нерӯи барқ қайд гардид, ки ба сабаби камчинии об дар деҳаҳои дурдаст қувваи барқ ба таври реҷа ба роҳ монда шудааст. раиси ноҳия аз масъулин даъват намуд, ки барои таъмини сокинони ҷамоати деҳоти Сежд бо нерӯи барқ, ки чанд рӯз аз надоштани қувваи барқ танқисӣ мекашанд, мусоидат намуда ба таври реҷа сокинонро бо қувваи барқ таъмин намоянд. ба хотири рӯзи касбии кормандони амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ноҳия масъулини соҳаро табрик намуд. сардори шӯъбаи ноҳиявии раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар ноҳияи Рошткалъа аз хусуси вазъи ногувори давлати ҳамсоя ҷумҳурии исломии Афғонистон сухан намуда зикр дошт, ки имрӯз миллати тоҷик таҳти сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фазои сулҳу субот зиндагӣ дошта, дар баробари ин ҷавонону наврасон бояд зиракии сиёсиро аз даст надода баҳри ҳифзи сулҳу субот кӯшиш намоянд. раиси ноҳияи Рошткалъа аз хусуси дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сухан намуда таъкид дошт, ки соли оянда бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва сокинони ноҳия ободонию созандагӣ вусъат ёфта ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи арзанда истиқбол хоҳанд намуд.